мактаби Сомониён. ин ягона мактаби афғонӣ дар Тоҷикистон аст, ки пас аз тағйири ҳукумат дар Афғонистон ба мушкили молӣ рӯбарӯ шуд. он эълом дошт, ки бе мадади донорҳо корашро давом дода наметавонад. созмони Spirit of America дар ҳамкорӣ бо сафорати Амрико дар Душанбе ин мактабро сармоягузорӣ кард. ташкилоти мо ки бо ҳамроҳии сафорати Амрико кор мекунем, мақсад гузоштем, ки ба шумо сармоягузорӣ кунем, то шогирдони инҷо омада дарси худро давом диҳанд ва ташкилоти мо $80,000 амрикоиро ба мактаби шумо сармоягузорӣ кард. ин кӯмаки Spirit of America барои 12 моҳ пешбинӣ шудааст. намояндагони созмон гуфтанд, пас аз анҷоми муҳлат пешниҳоди кӯмакҳоро қатъ нахоҳанд кард. طول 6 ماه ما دیدیم که کارها و فعالیت‌ها بسیار هم خوب پیش رفتند. به همین خاطر ما تصمیم گرفتیم که سال آینده نیز در حجم $30,000 آمریکایی به این مکتب کمک کنیم. мактаби Сомониён дар шаҳри Душанбе дар як бинои хусусӣ ҷойгир буда, иҷораи моҳонаи он беш аз $2,000 аст. бахше аз хонандагони ин мактаб аз навоҳии атрофи Душанбе ба ин ҷо меоянд ва дар гузашта аз харҷи роҳгиро изҳори нигаронӣ кардаанд. ҳоло пули иҷораи мактаб, маблағи истифодаи интернет ва нақлиёт аз ҳисоби созмони Spirit of America пардохт мешавад. раҳбари мактаб мегӯяд, барои идомаи корашон феълан ягона сармоягузори бузург ҳамин созмон аст. ниёз аст, мо ба кӯмакҳои зиёд ниёз дорем. ҳар он касе ки барои мо кӯмак кунад, мо кӯмак ниёз дорем. ба хотире ки мо китоб надорем феълан, мо ба китоб зарурат дорем, ба лаборатор зарурат дорем, мо ба бахшҳои варзишӣ зарурат дорем. ҳар касе ки мисол моро спонсор кунад, ҳар касе ки як дона ручка ҳам як қалам ба мо кӯмак кунад, мо ташаккурӣ мекунем. мактаби Сомониён беш аз 500 хонанда ва 35 омӯзгор дошта, пардохти ҳаққи хидмати коммуналӣ ва маоши муаллимон аз ҳисоби маблағи шаҳрномаи хонандагон пешбинӣ шудааст. таҳсил дар ин мактаб ба хати форсӣ бар асоси барномаи таълимии Афғонистон сурат мегирад. баъзе аз фарзандони афғонистониҳои муқими Тоҷикистон дар мактабҳои дигар низ таҳсил мекунанд. моҳи августи соли гузашта, пас аз он ки Толибон дар Афғонистон қудратро ба даст гирифтанд, маблағгузори давлатӣ ба ин мактаб қатъ гардид.